хонаи фурӯшии имрӯзамон дар назди роҳи калон рӯ ба рӯи кумитаи андоза ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, сехонагаи полноценни, ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонашам низ тиреза дорад. Ассалому алайкум. хонаи фурӯшии имрӯзамон дар сераҳаи казинои Саидшоҳ ҷойгир мебошад. Аз ин тараф роҳ ба сӯи сирк ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмаи истиқоматӣ ҷойгир аст. Бисёри бад гап мезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. Якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона, сеюм ҳуҷра, ошхона. Сехонагаи полноценни пурра мебошад дӯстони азиз. Ҳама комнатаҳош қати ошхонаш тиреза доранд бо масоҳати 132,7 метри квадратӣ дар 13 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 16 ошёна иборат мебошад дӯстони азиз. хона дар назди роҳи калон ҷойгир аст, дар минтақаи беҳтарин. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикиаш қарор дорад. худи хонаам хонаи беҳтарин мебошад. тирезаҳояш ҳам тарафи роҳи калонро нигоҳ мекунад, ҳам тарафи двори бино. ва дар ин хона дута ҳоҷатхонаву ҳаммом аст дӯстони азиз. дуюм ҳоҷатхонаву ҳаммом дар дохили ҳамин ҳуҷра. ва нархи ин хона бошад ҳамагӣ 999 000 сомонӣ, ки ин нарх боз муомила дорад барои харидорҳои аниқ. Тақрибан 7500 сомонӣ меғалтад сари 1 метри квадратӣ, ки дӯстони азиз дар хотир доред дома аллакай бардоштагиян, каме корҳои таъмирӣ мондагӣ аст тамом. ва дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед, пас ба рақамҳои барои реклама 907 455 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. То боздид барори кор, худо нигаҳбон.